фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри ҳисор озод намудани қосим роҳбар. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам қосим роҳбар аз вазифаи раиси шаҳри ҳисор озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 15 апрели соли 2024. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе озод намудани Билол. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Билол Иброҳим бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 15 апрели соли 2024. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 апрели соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Носирзода Ҷаббор. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Носирзода Ҷаббор бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 апрели соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Наимӣ. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Наимӣ Аъламхон Қодириён бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе таъин намудани Олимзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Олимзода Сафар Маҳмадшо иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 15 апрели соли 2024. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри ҳисор таъин намудани Носирзода Ҷаббор. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Носирзода Ҷаббор иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри ҳисор таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 15 апрели соли 2024. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 апрели соли 2024 дар бораи сардори хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Раҳмон. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Раҳмон Исломиддин Хайриддин сардори хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 апрели соли 2024 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи технологии тоҷикистон таъин намудани Раҳмонзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Раҳмонзода Зоир Файзалӣ ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи технологии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 апрели соли 2024 дар бораи муовини директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Ҷалолзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ҷалолзода Фирдавс Маҳмадмурод муовини директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.